ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, хушомадӣ ба ютуб канали мо Арзон Теҷе. шербачаҳои якумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Адолат гуфтаги Бардуро, яъне ки гардиши Ленинград. дӯстони азиз, якумин хонаи мо, яъне ки дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. 4 дархона мебошад дар имонтҳои беҳтарин. гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ, нашоди оби суязиш мушкилӣ нест. нархи хонара 450 000 сомон мегӯяд. документҳои хона ҳамаш 100%. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе, аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ хона гуфтагӣ, марҳамат, ремонтҳои беҳтарин ва дар наздикаш мактабу магазин ҳам хеле соҳ ҳаст. рақамҳо барои тамос 935 36 88 18. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, яъне ки тарафҳои Сайҳун, деҳаи Офтобрӯя. 3 дархона мебошад бардоро. масоҳати заминаш 10 сотиқ замина. нархи хонара 150 000 сомонӣ мега. иваз карда мешавад ба ягон квартира қадӣ. дӯстон, гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ. марҳамат, рақамҳо барои тамос 920 06 25 90. марҳамат, занг бизанед. мегузарем ба сеюмин хонаи фурӯшиам. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пушти грандзавод, яъне ки дар Корвон қарор дорад. 3 дархона мебошад. масоҳати заминаш 2 сотиқ замина. нархи хонара 370 000 сомонӣ мега. оби суед мушкилӣ нест. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 978 96 55 77. дӯстон, соҳибхона гуфтаги ки илтимос харидорҳои аниқ занг бизананд, беҳуда нороҳат накунед. марҳамат, дар тамос шавед. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошад, хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепа. хона дар ҷамоати шаҳраки Киров, аз яъне ки бозори Хоҷишариф то хонара 6 километр ба ҳама чизу чорасқадӣ фурӯхта мешавад. 2 консерватор дорад, 2 термикс дорад, қолину, пардаҳо, спальни гарнитур, диван, кресло ва ремонти люкс кардагӣ. дӯстони азиз, таги хонаҳо ҳамаш ламинат, дару тирезаҳои хуб дорад. 3 та баня дорад, 2 та адад дар даруни хона, 1 та адад дар берун, яъне ки 1 та оғил дорад. гуфтаги дӯстон, оғили 2 этажаи 13 метра ва мурғхона дорад барои 300 мурғ. харгӯшхона дорад. гуфтаги дӯстон, барои 25-30 харгӯша, 1 та дарвозаи калон ва 2 дари
хурд барои даромаду баромад дар наздикии канали калони об ҳастае гуфтагия дӯстон. Дӯстони азиз, нархи хонаро 485,000 сомонӣ мега. Боз камтар аз савдо мешавад. Марҳамат, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар тарафҳои Зарафшон меофтаги бордоро 3 дару хона мебошад. Масоҳати заминаш 10 сотиқ замина. Нархи хонара 190,000 сомонӣ мега. Дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 900 00 83 38. Марҳамат, дар тамос шавед. Шербачаҳо ростиёб канали Насим Теҷа ядрӯза маҳкам кардагиянд. аз заҳмату эҳтиромна хоҳиш мекунем ҳатман дар канали Арзон Теҷа подписатсия кунед. иншоалло ки ҳамарӯза хонаҳои арзон барои шумо реклама мекунем. хоб дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. Реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. +7 906 095 56 86 рақамҳои мо ватсаби мо ҳастанд. дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки замини фурӯшӣ гуфтагӣ буд, яъне ки аз шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад деҳаи Одилӣ 6 сотиқ замин. нархша 80,000 сомонӣ мега, яъне ки фундамент барои сохтани хона гуфтагӣ ки рехтагӣ ҳаста. нархаш 80,000 сомонӣ аст. рақамҳо барои тамос 901 24 92 07. дӯстони азиз, дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худусиёбашон дастрас кунед. дар паноҳи худо бошед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр то видеои оянда. худо нигаҳбон.